Ассалому алайкум, бародарони қандам, чӣ хеле? Ака, прическа шурӯъ кардам дар Оғузмед, безорам харе барои ҳами дандун. Алҳамдулилла, бародарои дандунсоз, яъне клиникаҳои зубной бисёранд. Яке аз бародарони худ қати мо чанд қаш тӯли 6-7 моҳ кор мекунем. Решать кардам, ҳамин дандуни паданалата биём, ҳаминҷа соз кунам. Қарор дорем дар метрои Балтийский, тарафи Химки, бародаро, Войковский район. Бародаро, Кемала мо сухан наметем. Камал, поговори, брат. Всем ассаламу алейкум, всех приветствую, дорогие друзья. Для вас бомбовая новость. Альхамдулилля, открыли новую клинику, такой люксовый, Премиал Дент называется. Всегда мечтал, чтобы был такой клиника в Москве, чтобы все, ремонт, пимонт, все идеально было и цены чтобы оптимальные были. Альхамдулилля, вот такую клинику открыли. И сегодня будем начинать лечение Бабаджану. Я ему всегда говорю: вот здесь надо зубы поставить. Он говорит: «Это моя фишка». Я ему сказал: «Твоя фишка будет самые красивые зубы». Иншаллах, будем мощно сделать. Бачаҳо азиз, тамошо мекунем то охира, дарини клиникаро нишон метиҳем, дандуноро мечаспонем. Бисмилло, ай худам сарш кардем. Ҳар рақами одаме ки аз ман гав мезана, баъдтар мегӯм, ки чӣ ё шумо скидка ва чӣ, чӣ мегам, туҳфа мешавад. Рафтем. Вот, брат, вход клиники. Сюда заходим. Здесь у нас, брат, зона ресепшена. Человек приехал, чай, май, диван, телевизор. Что пока его очередь дошел, он спокойно, Да, кайфово как, сидит. Как Дубай делают здесь. Да, дубайская тема, да? Бачаҳо азиз, яъне ки бигӯем, ҳами дарни ҳамиҷа беҳад атмосфераш хуб аст. Меои, дар иҷа истироҳат мекунӣ, дар иҷа мешинӣ, яъне ки очередат ки омад, иншоалло, се чор кабинет дора, ки нишон метиҳем шуморо, ба сатҳи баланд иншоалло ҷавоб метиҳанд. Гарчанде ки иҷа, бигем, мисли як ҷои, бигем, европейский караге, аммо нархшон қимат нест, арзона. Иншалло, ҳозир мега, ҳар нафаре ки аз номи Бобоҷон 88 мея, иншалло, барои шумо отдельный туҳфа. Туҳфа, яъне пул наметиҳем шуморо. Ҳозир мега ки если от мой имя придут, что будет для их? Это в конце скажем. Пойдем, пока кабинеты покажем. Яъне дар охир мегем шуморо, бародар, дальше. Здесь, Бабаджон, у нас кабинет ортодонта, ортопеда. Здесь, получается, ставятся виниры, коронки, кому надо брекеты. Вот все здесь делается, в этом кабинете, брат. Самые последние вот установки, самые последние сканеры. Короче, брат, самое лучшее здесь. Да. Телевизор здесь еще есть. Да, здесь человек спит, пока зубы лечит, здесь он телевизор смотрит, фильмы смотрит. Короче, кайфует. Бачаҳо, яъне дар сатҳи олӣ рост кардагӣ аст. Врачҳо шумо врачҳои хубанд. Бибинед, ки ман аз ҳамиҷа чӣ кор мекунам, худам ҳамиҷа дандуни худма дар ҳамиҷа соз мекунам. Яъне духтуро, бародарои дандуни ман хеле бисёранд, аммо ака выбор кардам ҳамиҷа, уҷорам бародар мераванд ё гуфтам, биё, я бало кунем, ҳами ситра, ҳами рост кунем. Кемал гуфт: «Иншалло». Ман гуфтам: «Хорошо». Пеш Кемал омадем, дандуна иншалло мечаспонем. Мерем, дигар кабинетш тамошо мекунем, бародари азиз. Это, брат, вот второй кабинет. Это у нас кабинет, получается, терапевта. Терапевт знаешь, что делает? Чистку делает, пломбы ставит, у кого-то зуб болит, его лечит, брат. Здесь тоже, вот как видишь, брат, новые установки. Здесь даже, видишь, даже телевизор пока не открылся, новое, да? И здесь будет, кому что лечим, вот с этими вещами фотографировать будем. В очень хорошем качестве будем делиться. Бародарон азиз, сифати аъло, яъне ки ҷое ки терапевт, ҷое ки мардум дандоноша тоза мекунанд, ягон рентген мекунанд, ҷое ки мақсад чӣ кор мекунанд, одаме, бигем, пеш аз ҷарроҳӣ тайёр кардан, пеш аз кандан, дар инҷа, дар ин ҳуҷрам тайёр мекунанд. Хуб, телевизор, ҳатто даже плёнкош кандагӣ нест. Яъне ака хиёл мекунем, панҷум ё шашум клиентш, хато накунам, ман худам ҳастам ҳаминҷа. Ё ваъда додам, ки агар ки мо ҳуй кунем, тра файрод мекунем, то дандуни чита кандагида брезем. И, брат, пойдем третий кабинет тоже посмотрим. Это кабинет, получается, хирурга. Хирург знаешь, что делает, брат? Хирург, получается, ставит зубы, импланты. У кого-то если больные зубы, их этот, удаляет, новые ставит. Короче, все хирургические тоже здесь бывает. Здесь вот уже работает доктор Бакы. Особо его тоже отвлекать не будем, просто салам скажем. Бародарон, ин ҳуҷраи, бигем, сеюмша, ки уже кору фаъолият доранд. Ҷа дихтарака хоб карда, кору фаъолият карда истодан оиди чи дандун, бародаро. Ба он хотир аслани суботро уҷо метавонем, ки ҷа дихтара ғам накунем. И, брат, знаешь, в стоматологии самое важное что? Самое важное, брат, чтобы стерилизационная была, да? Чтобы ты уверен был на свое здоровье. Здесь вот Альхамдулилля, у нас все имеется. Автоклавы, сухожары. И каждый вот Для каждого инструменты, каждый клиенты уже стерилизация прошел, упаковка сделана, и каждый открывается. Это очень важно. Перед клиентом, да? Перед клиентом, да. Это очень важно, поэтому насчет здоровья Бародаро вообще азиз, одноразовый мегем ку, одноразовый не, яъне ки чӣ қадар ё муҳим медонанд ҳамин чиза, ки ҳами мисол мегем, баъзе больницаро сиёҳшо намекунем, аммо ҳамия мешуванд бо айсар ё ҳам як клиента мешуванд, мепартонаш, мераванд. Ба ҳамон хотир ҳар як клиента дар назди худаш кушода мешаванд аппаратошо, ҷое ки стерилизатсия мекунанд, тоза мекунанд. Ва барои ҳамин ҳар ҷои дандонсозӣ муҳим ва зарурӣ. Ба ҳамон хотир тозагӣ гарави саломатӣ. Вот посмотрели клинику, брат. Что скажешь? Честное слово, по чистота, по то, что вы сделали, да, передумали, ну, то, чтобы для каждого пациента было хорошо, слова больше нету, иншаллах. Врачи ваши я давно знаю, которые они работали на, как было? Некрасовка. Некрасовка. Я тогда Здесь познакомился. все врачи, Да. специалисты своего дела, так что ни о чем не надо волноваться. И, брат, большой плюс, знаешь, каком? Вот именно кто вот придет лечить зубы от Бабаджона скажет промокод, не имеет значения, что будет делать. Импланты ставить, брекеты ставить, виниры ставить, или даже простой самый пломбу будет делать, брат. Всем бесплатная чистка, гигиена, который по Москве стоит от 5 до 15 тысяч рублей. Бародаро азиз, Чтобы дигар записаться, вот здесь WhatsApp. Бародаро, ҳамин рақамҳои худшонанд. Ҳар нафаре ки аз номи Бобоҷон 88 меояд, хоҳиш мекунам, видеоро паҳн кунӣ, лайк, комментария. Ҳамин миёй, дандон пломба мекунӣ, тоза мекунӣ, яъне ки меканӣ, мемонӣ. Ҳар нафаре аз номи Бобоҷон 88 дандонотона тоза кунӣ, дандон худшон ай 5 то 7000 то 8000 ай. Ба ҳамон хотир ба дили пур илтимос, видеоро максимально лайк, паҳн кунӣ. Ман ҳозир дар ҳолати чи бо худман нишон метиҳем, чӣ хел дандон мемонам ва рафли кори худман нишон метиҳем аз ширкати ҳамчи. Бародарои азиз, чи как было имя? Премиалден. Премиалден. Я не понимаю, что такое. Премиальный, Это, так, то премиальная есть стоматология. Самый чисто и, как говорится, Премиальный, самый мощный, да? Мощный, короче. Ҳозир диде, иншалло, баъдан бо нишон метиҳем. Бобоҷон дандон, бобон, бобоҷон дандон, ина иншалло. Начальник. 1,7. 1,1. Отсутствует. 1,5. Отсутствует.